дар ноҳия 65 нафар ба қайд гирифта шудааст ва ноҳияро яке аз ноҳияҳои осибпазир ба ҳисоб гирифтанд ки янун 65 нафар 3 нафаршон дар ҳисоби Афғонистон мебошад. чорабиниҳои фарҳангию варзишӣ мунтазам гузаронда шуда истоданд. илова ба ин имрӯз як иқдоми дигар гирифтем, усули хона ба хона гаштанд. ҳамон 65 нафаре ки мо номбар мекунем, ягон нафари инҳоҳо аз ноҳияи Қободиён ба Суриya рафтагӣ нестанд. ҳамаш тариқи муҳоҷирати меҳнатие. корҳои тарғиботию ташвиқотӣ худи дар Россия бисёр сар рафта истодааст ва он нафарое ки имрӯз ҳамин тарғиботу ташвиқотам бурда истоданд, аз тарафи аллакай мо бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ гуфтушунид кардем. мардуми Қободиён ҳамашон забони ӯзбекию забони ҳамдигара назм медонанд. хусусан манам ба забони ӯзбекӣ озод гап мезанам. барои мо мушкили забон нест инҷа.